салом ба мухлисони дастаи Барселона. Шаби гузашта дастаи дӯстдоштаи мо дар майдони худ дастаи БЕТИСро қабул намуд. мутаассифона дар майдони худ дар назди беш аз 66 000 мухлис шармандавор бидуни задани гол шикаст хӯрдем. гумон надоштам ки баъди рафтани Куман дар бораи антирекордҳои Барселона гап мезанам, вале бадбахтона боз антирекордҳои навро пешкаши шумо менамоям. бори охир Барселона бозӣ бо БЕТИСро танҳо 33 сол пеш бидуни задани гол анҷом дода буд. аз моҳи марти соли 1988 то ин дам дар тамоми бозиаш бо БЕТИС дар Ла Лига Барселона ақаллан як гол мезад. сармураббии БЕТИС Мануэл Пелегрини 13 сол буд ки ягон бор Барселонаро мағлуб карда наметавонист. дар ин муддат ӯ дар дастаҳои Малага, РЕАЛ Мадрид, Манчестер Сити ва БЕТИСи ҳозира ба ҳайси сармураббӣ кор кард ва ягон бор Барселона аз ӯ шикаст нахӯрда буд. дӯстон, имрӯз якшанбе аст. ин маънои онро дорад ки бозиҳои ҷолиби диданӣ хоҳад гузашт. моро бозам шавқовартар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. ҳамчунин нафарони навро бо промокоди барсатиҷӣ то ҳаҷми $100 бонус интизор аст. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳайати асосии дастаро Хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Дес, Араухо, Лангле, Алба, нимуҳофизатгарон Гави, Бускетс ва Нико, ҳамлагарон Абде, Эзалзули, Депай ва Каутиньо. аз ҳама ҳолати хатарноки гол задан ба дарвозаи БЕТИС дар дақиқаи 11 рух дод ки Депай аз марказ тубро ба Жорди Алба равон сохт ва ӯ аз канори чап тубро рост ба Каутиньо ҳаво дод, вале зарбаи задаи Каутиньо бо як расиш рост ба дасти дарвозабон афтод. бозии ҳардуи дастаҳо баробар буданд ва ягон даста бартарият нишон дода бо ҳамин қисми аввали бозӣ мусови 0-0 хотима ёфт. қисми аввали бозӣ ҳатто барои фикру ақида гуфтан намеарзад. 10 дақиқаи аввал каму беш бозиро идора мекарданд. футболбозони Барселона ва ба ҳуҷумҳо низ мегузаштанд ва як ҳолати хуби гол задан Каутиньо дошт ки онро ҳам ба услуби устодаш Люк де Йонг анҷом дод. дигар то охири қисми аввал ҳатто аз прессинги БЕТИС баромада наметавонистанд. маълум аст ки Хави такя ба идора кардани тӯб мекунад, аммо Хави фақат ба бозингарон идея ва тарзи бозӣ карданро нишон медиҳад, вале чӣ гуна бозӣ кардану фикру ақидаҳои Хавиро амалӣ кардан танҳо бар дӯши бозингарони майдон аст. Абде каму беш кӯшиш мекард ва бо вуҷуди бетаҷриба буданаш маълум аст ки истеъдод дорад, вале канори рости ҳамларо тамоман истифода намебурданд. Дест умуман дар хатти ҳамла фаъол набуд ва нимуҳофизатгарони марказии мо аз Эзалзулии ҳамлагар дида Жорди Албаи муҳофизатгарро зиёдтар ба ҳамла ҷалб мекарданд. фикр намекунам ки ин идеяи Хави бошад, зеро агар Эзалзули барояш дар майдон дар кор намебуд, ӯро дар ҳайати асосӣ намегузошт. қисми дуюми бозиро каме беҳтар шурӯъ намуданд. ҳардуи дастаҳо ҳуҷумҳои пайдарпай доштанд. дар дақиқаи 52 ҳамлагари БЕТИС Хуанми гол зад, вале довар ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта голи задаи ӯро ҳисоб накард. дар дақиқаи 79 бозӣ бозингарони БЕТИС ба аксулҳуҷум гузашта Каналес аз маркази майдон суръаташро бо тӯб баланд карда то ҷаримагоҳи Барселона расид ва як бозингарро фиреб дода тӯбро ба қафо ба Тело равон кард ва Тело баъди каме таваққуф Хуанмиро ба мавқеи зарбазанӣ баровард ва ӯ бе ягон монеа тӯбро вориди дарвозаи Барселона намуд. баъдан Дембеле аз канори рост ба Эзалзули партов кард, вале зарбаи ӯ каме болотар аз дарвоза рафт. бо ҳамин қисми дуюми бозӣ ба анҷом расид. қисми дуюмро ҳам нақш шурӯъ кардам, вале бозам фақат канори чапи ҳамларо бо фаъол намудани Жорди Алба истифода мекарданд. бисёри партофтои Алба дар қисми дуюм дақиқ набуданд ки ин ҳамаро ҳайрон кард. баъди ворид шудани Дембеле ҳамлаҳо хело зиёд шуданд, вале ягон зарбаи ӯ низ мустақим ҷониби дарвоза намерафт. Мемфис Депай дар ин бозӣ мисли хари нимколамурдаи боркаш ба назар мерасид. суол ба миён меояд ки баробаи хар халтаҳои борро тапидан чӣ фоида дорад вақте ки хар қувваи ҳаракат карданро надорад. ба ғайр аз Араухо дар ин бозӣ ягон бозингари арзандаи либоси варзишии Барселонаро намебинам. аз соли ёд дорам тамоми ҳамлагароне ки ба Барселона гузариш мекунанд дар ин бошгоҳ ё хугворе дам мекунанд ё тамбалу кали духонак мегарданд. Каутиньо, Суарес дар Англия кучук ворӣ медавиданд, Гризман низ дар Атлетико ҳамин тавр, аммо баъди омадан ба Барселона ҳатто ҳавсалаи 3 метр бо тӯб давиданро намекунанд. аз кай боз Барселона ба фермаи буққапарварӣ мубаддал гардида бошад. акнун Мемфис Депай буққаи зотӣ гаштааст. дар ҳар бозӣ шортикаш ба 21-аш чуқуртар медорояд, бо вуҷуди он ки ӯ хеле бозингари босуръат буд. ҳайфи Барселонаи бузург, аммо агар мо БЕТИСро дар майдони худ мағлуб карда натавонем, аҳволи мо дар бозӣ бо Бавария чӣ мешуда бошад? онҳое ки Хавиро таҳқиру танқид мекунанду гунаҳгори асосии ӯро мешуморанд, хато мекунанд, зеро Юрген Клопро ба хотир оред. дар 2 соли аввали сармураббии Ливерпул шуданаш дар Премер Лигаи Англия аз зинаи 6-7 боло
боло намерафт ва танҳо баъди 2 сол тавонист ки аз Ливерпул дастаи қаҳрамон созад. Ба Хави ками 1 сол зарур аст ки Барселонаро барқарор созад ва танҳо баъди ин фурсат мо натиҷаҳои нишондодаи ӯро дар Барселона ҳуқуқи таҳлил карданро пайдо мекунем. Дар мағлубияти дирӯза фақат гап сари бозингарону тарзи муносибатҳои онҳо ба бозиҳову тамринҳо меравад. Футболи муосир дигаргун гаштааст ва он замоне ки бе қувваи ҷисмӣ услуби тики-така натиҷа медод, кайҳо аз байн рафтааст ва инро Атлетико исбот карда буд. Агар ҷисману рӯҳан футболбозони Барса худро ба бозӣ омода насозанд ва масъулият эҳсос накунанд, тактикаи Хави бо тики-така моро ба сегунда мебарад. Аммо шумо дӯстон дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.